давр ра мегзарем бародарон гуфтанамонем чорум даври мо бениҳоят интерес мегзара интизор шудем. дӯстӣ хубтар аст. дӯстӣ хубтар аст. мехоҳам ки ая тарафе ки кан тарак муноқиша доштан ё ки тоозирам хеле гапчапшон хуб нестай мехоҳам анам тарафро ишкунам ки равад дӯстӣ кунам хати амо яъне хати приказ ами ки чихеле ки шумо дар маълум аст Стёпа дар хизмат қарор дора айни ҳол ва ӯра мо барори хизмат хоҳонем ҳама вақт ва ленд чихеле ҳамчун як нафаре ки бояд батл мебаромад хати аму Стёпа пешаи хизмат рафтанаш лекин нашид батли амё шояд сабаб ами буд ки оқибати кори ё ба дӯстӣ бояд бипеча ва мо мехоҳем ки анами ленд биравад дар ҳузури ҳамаи шумо дар пеш чашми ҳамаи шумо Стёпара хабар гирад дар хизмат биёя бародаро. чихеле ки батлои мо шовои мо хеле самимӣ айростӣ буд ягон дурӯғу ягон фреб набуд ҷурагӣ мо ҳам ҳама хеле. ту дӯстдору мухлиси ашадии батли ва мехоҳӣ ҳар рӯз барномаҳои нав ба нава тамошо кунӣ пас силкаи зери видео буда даромада регистратсия карда дар Киберспорт бозӣ мекунем бонус то 6500 рубл.